ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони канали мошини савдо. ҳама каса бародаро як бор дига хуш омадем ба канали мо. дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем. мисли ҳарвақта мошинои хуб аҷоиб бо нархҳои дастрас. навора бародар то охира тамошо кун, дастгири моро фаромӯш накун. ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. имо ватсап ҳастад, ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои лайкотон бародаро, барои паделитса карданотон. зинда ва сарбаланд бошед. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс имрӯза дар рӯи экрани шумо меброяд. ҳама каса навора сар мекунем. рафтем. Opel Astra F соли барориш 1995, мотор 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бародаро, бензини холия, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш дар инҷа 1 сола ҳуҷҷат дора, задагӣ пусидаги мошин надора, мега чашкиёш варид надора. сабаби фурӯшӣ гуфтаи Россия рафтаистам, ба ҳамин сабаб срош намефурӯшумша. мошин айни ҳол бародаро дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтаиста 26 000 сомон, ки бо рублии ҳозира мешава 182 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед, бо муомила мешава. фақат харидори аниқ занг зана. барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1995, объем мотор бошад 2.0 литр. сӯзишворӣ боша бензини холия, коробкаш механика. мошин гуфтаи полни объемни кардага дар ҳолати хуб қарор дора. мошин газа надагай умуман фақат бензин қади гаштагай, расходаш 10 литр да гуфтаи 100 озод мегарда. 4 дискаи заводскои дора. ай Mercedes худаш камбудӣ надора. мошин срочно сум дар кӯраи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтаиста 38 000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 267 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед, бо муомилат дора, арзон мекунемша. барои маълумоти пурра ва аниқтар бародар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F кузофи универсал, объем мотор боша 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега газу бензин ҳардуш кор мекунад. мотор созай, хадавоишам зурай, даруношам беҳад зурай гуфтай. берунаш гуфтаи краскаш ягон камбудӣ надора. балоношам навай, фавран фурӯхта мешава. мошин айни ҳол бародаро дар шаҳри Бохтар қарор дора ва нархша боша гуфтаиста 28 000 сомон, ки бо рублии ҳозира мешава 196 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед, биёен ай пеш бо арзон мекунемша. барои маълумоти иловагӣ бародаро, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Nextica соли барориш 1996, мотор 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. мошин гуфтаи 100% ҳама ҷои чиста вагон, мотор 1.6 16 простой, коробка хадавои нав, задаги нест, пусидаги нест, кафидаги ланҷерош нестай, пачка навай гуфтаи тренировка 12 моҳи дига дора. краскаш созай, 4 балони нав дора. губка шумка полни катагай, коробка автомат, чоткаи акклиматор навай, салон беҳад тоза, кондитсионер кор мекунад. 4 дар сентр замок дора, пулқати, телевизор, магнитофон, колонка ҳамаш 100% қоидавай, срочно сум дар кӯраи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро ва нархша боша гуфтаиста 26 500, ки бо рубли ҳозира мешава 186 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед, биёен ай пеш бо муомила дора, савдо мешавад. барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештара ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daewoo Nextica соли барориш 1995, мотор 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш хадавоиш навай, магнитофон, колонка нав, 4 балони нави дигарам дора. гази бензин ҳардуш кор мекунад. 4 дар электропакетай, полни нав задагӣ гуфтай, пусидаги надора, чашкиёш варид надора, срочно сум дар кӯраи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша мега соҳибаш 13 000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешава 91 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзонам мекунемша. барои маълумоти бештар бародаро, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо.
Ford Mondeo соли барориш 2003 объем мотор бошад 2.0 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газ, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, гази евро 4 задагай, мотор, коробкаш 100%, техасмотор нав, акклиматоршам бошад навай, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Хурҷанд қарор дорад ва нархша бошад гуфтаиста 35400 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 248000 рубл. Харидори аниқ бошад гуфтаи муомила дорад, бо арзон мешавад. Варианти Алиширам ҳастай, вариантҳо бошад гуфтаи марҳамат пешниҳод кунед. Барои маълумоти пурра ва аниқтар бародаро, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Leganzi соли барориш 1997, объем мотор бошад 1.8 литр, сӯзишворӣ бошад гази бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародаро. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша бошад гуфтаиста 7800 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 54000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтаи биёи найпеш бо арзон мешавад. алишам мешавад вариантҳо дошта бошед, пешниҳод кунед. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra A соли барориш 1995, кузуфи седан, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, тозаи бадай гуфтаи камбудӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон ва нархша бошад гуфтаиста 25000 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 175000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад гуфтаи бо муомила дора савдо мекунемша. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. BMW 3 Series S соли барориш 1999, объем мотор бошад 1.8 литр, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш 1 моҳи дига ҳуҷҷатош мондагиай, тонировкаш 50%, срочно сум дар кораи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша бошад гуфтаистаи соҳибаш 44500 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 312000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтаи марҳамат занг занем, бо муомила дора арзона мекунемша. барои маълумоти иловагира ба даст овардан рақамҳои соҳиби мошин дар занг занем ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1994, кузуфи седан, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад газа бензин, коробкаш механика. мошин гуфтаи тоза, ягон кор надорад, фақат мешинӣ ҳайш мекунӣ, срочно сум дар кораи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Хуҷанд ва нархша бошад гуфтаистаи соҳибаш 35000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 246000 рубл бародаро. харидори аниқ бошад гуфтаи марҳамат занг занед, бо арзона мекунемша. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин бародаро дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1995, кузуфи хетчбек, объем мотор бошад 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш мотор, коробка, ходовой балоно 100%, задагӣ пусидагӣ надорад, срочно сум дар кораи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша бошад гуфтаиста 27000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 189000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтаи бо арзон мешавад. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra B соли барориш 1997, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газ, коробкаш механика. мошинча тоза гуфтаи камбудӣ надорад, срочно сум дар кораи фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. айни ҳол мошин дар шаҳри Ҳисор қарор дорад ва нархша бошад гуфтаистаи соҳибаш 25000 сомон бародаро, ки бо рубли имрӯза гардонем 175000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад гуфтаи марҳамат занг занем, бо муомила дора савдо дар назди мошин мешавад. барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед бародарои мошинхар ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra A соли барориш 1994, мотор 1.6 литр,
сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 баллони нав дорад, салонаш тоза, таксӣ коркардагӣ нест, мотораш прасоя, ходовой 100% задагӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтаиста 16 000 сомон, ки ба рубли ҳозира мешавад 112 000 рубл. бародаро харидори аниқ боша гуфта бо арзона мекунемша. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро аз худи соҳиби мошин бародаро дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ва ҳар вақта ба анҷом мерасад. раҳмат ки навро то охира тамошо кардин. зинда ва сарбаланд бошен. фикротонро ҳатман дар зери видео дар комментария нависен. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо ҳаррӯза эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошен, худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. то навори оянда, хайр.